ба ташхисгоҳи маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд боз як таҷҳизоти муайянкунандаи коронавируси нави COVID-19 насб гардид. Он Ротер Джи ном дошта бо дастгирии яке аз барномаҳои USAID дастрас гардидааст. Мутахассисони марказ тариқи онлайн конференсия бо масъулини ширкати истеҳсолкунанда таҷҳизотро боз карда онро ба кор андохтанд. При финансовой поддержке USAID, при поддержке Министерства здравоохранения Таджикистана был закуплен один аппарат ПЦР Ротер-Джи и, естественно, все расходные материалы для проведения исследований на этом аппарате. Примерная цена этого оборудования вместе с расходниками больше $90 000. То имрӯз дар ташхисгоҳи назди маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии вилояти Суғд як адад таҷҳизоти ПЦР мавҷуд буд. Иқтидори гузаронидани ташхис дар як шабонарӯз то 250 адад таҳлилро доро буд. Бо дастрас гардидани боз як таҷҳизот иқтидори он низ зиёд гардид. Дар як шабонарӯз иқтидори таҷҳизоте ки амалӣ мешуда истода буд аз 230 то 240 адад ташхисро мегузаронидем. ҳозир дар як шабонарӯз бемагар то 500-450 ташхисҳои аниқро ба шаҳрвандон пешкаш карда метавонем. ин ҳам бошад дар он ҳоле ки 24 соат ташхисҳои мо фаъолият дорад. мувофиқи дастури супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ташхисҳо барои шаҳрвандон ройгон ба роҳ монда шудааст. баҳри муайян намудани бемории COVID-19 таҳлилҳо дар 3 марҳила гузаронида мешавад. Дар маркази саломатии шаҳру навоҳии вилоят шахсони масъул вазифадор шудаанд ки аз гулӯву даҳон моли шакҳоро бигиранд. Сипас онҳоро дар контейнерҳои махсус ҷойгир намуда ба ташхисгоҳ месупоранд. Дар ташхисгоҳ пас аз ворид гардидани тестҳо ҷавоби он дар 8 соат муайян мешавад. Были проведены неоднократные тренинги по диагностике, и более 20 лабораторных специалистов Сагдийской области были обучены. И мы очень рады, что в настоящее время Сагдийская область, лабораторные специалисты самостоятельно могут интерпретировать результаты и своевременно и качественно выдают результаты анализа. ташхисгоҳ дар вилояти Суғд баҳри муайян намудани бемории COVID-19 санаи 28 май ба фаъолият шурӯъ намуда буд. То имрӯз бошад зиёда аз 30 000 нафар таҳлилҳои сокинони вилоят анҷом дода шудааст. гузориши Уғлои Раҷаб, Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.